ҳамаи мо дар ҷаҳони бехавфу хатар зиндагӣ кардан мехоҳем. хоҳони наҷот додани ҳаёт дар сайёра ва рушди мунтазами некуаҳволии ҳар як сокини рӯи замин мебошем. аммо барои ноил шудан ба ҳадафи мазкур ба мо чӣ лозим аст? соли 1945 созмони махсуси Созмони Милали Муттаҳид оиди таҳкими сулҳ ва амният тавассути ҳамкории кишварҳо дар соҳаи маориф, илм ва фарҳанг таъсис дода шуд. созмони мазкур ЮНЕСКО аст. бо мақсади таҳкими сулҳ ЮНЕСКО пешбурди муколамаи фарҳангҳоро ба роҳ мондааст. баҳри решакан кардани фақру камбизоатӣ созмони мазкур дар самти беҳтар кардани сифати таълим фаъолият мекунад. барои баланд бардоштани сатҳи зиндагӣ ЮНЕСКО дар татбиқи босуръати дастовардҳои илмӣ ба ҳаёти маъмулии одамон мусоидат мекунад. бо мақсади ҳифзи мероси фарҳангӣ ва табиӣ ЮНЕСКО ба ҳукуматҳои кишварҳо машварат медиҳад. барои ташаккули ҷомеаи солим ва фаъол созмони мазкур озодии суханро рушд дода бар зидди паҳншавии иттилооти нодуруст мубориза мебарад. бар замми ин ЮНЕСКО ба кишварҳо ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои рушди устувор мусоидат менамояд. дафтари кластерии ЮНЕСКО дар шаҳри Алмато дар минтақаи Осиёи Миёна амал намуда фаъолияти худро дар Қазоқистон, Қирғизистон, Тоҷикистон ва Узбекистон ба роҳ мондааст. соҳаи маориф асоси рисолати ЮНЕСКО оид ба мусоидат ба сулҳ, решакан кардани фақру камбизоатӣ ва таъмини рушди устувор ба шумор меравад. ЮНЕСКО ба мавқеи оне ки ҳама ба таҳсилот ҳуқуқ доранд ва аз ҳуқуқи мазкур метавонанд дар тӯли ҳаёт истифода баранд, устувор меистад. аммо сифати таълим низ бояд мувофиқат кунад. созмони мазкур ягона муассисаи Созмони Милали Муттаҳид мебошад ки фаъолияти он тамоми паҳлӯҳои таҳсилотро фаро мегирад. ЮНЕСКО бо ҳукуматҳои кишварҳо дар масъалаи ба стандартҳои байналмилалӣ мувофиқ намудани сатҳи системаи маориф машварат медиҳад. сатҳи тахассусии омӯзгоронро бо мақсади беҳтар ва дастрас намудани таҳсилот баланд мебардорад, то ки ҳатто дар манотиқи дурдасттарин ҳар як шахс дар ҳама сину сол имконоти таҳсил намуданро дошта бошад ва ҳеҷ кас дар канор намонад. илм асоси рушди устувор ва некуаҳволии инсон ба ҳисоб меравад. ЮНЕСКО дар системаи Созмони Милали Муттаҳид ягона созмонест ки дар табодули дониш ва таҷриба дар соҳаи илм, технология ва инноватсия ҳамчун платформа амал мекунад. он ҳамчунин ба муколамаи миёни олимон, сиёсатмадорон ва ҷомеа роҷеъ ба тағйирёбии иқлим, идоракунии захираҳои об, обшавии пиряхҳо, ҳифзи гуногунии геологӣ ва биологӣ ва кӯҳиши хатари офатҳои табиӣ мусоидат мекунад. ба монанди ҳамаи барномаҳои худ ЮНЕСКО диққати асосии худро ба баробарии гендерӣ дар соҳаи илм равона месозад. сулҳ калиди рушди устувор маҳсуб меёбад ва ҷаҳон аз ҳар яки мо оғоз меёбад. барномаҳо ва чорабиниҳои аз ҷониби ЮНЕСКО баргузор шуда ба муколама, мубодилаи фарҳангӣ ва баланд бардоштани сатҳи таҳаммулпазирӣ нигаронида шудааст. вазифаи муҳим ин фароҳамоварии имконот ба насли ҷавон барои гирифтани дониш ва малака ба шумор меравад, то ки онҳо шаҳрвандони фаъоли ҷаҳон гарданд. бо ин мақсад ЮНЕСКО платформаҳои таълимӣ таъсис медиҳад, роҳбарони ташкилотҳоро роҳнамоӣ намуда ҷавононро дар ҳолатҳои буҳронӣ дастгирӣ мекунад. ЮНЕСКО агентии Созмони Милали Муттаҳид маҳсуб ёфта бо масъалаҳои фарҳангӣ сару кор дорад. бисёриҳо аз рӯйхати мероси умумиҷаҳонӣ ва рӯйхати намояндагии мероси фарҳангӣ ғайримоддии башарият огоҳӣ доранд. созмони мазкур ба кишварҳо дар ҳифз ва нигоҳ доштани мероси фарҳангӣ ва табиӣ кӯмак мекунад. лоиҳаи шарикии ЮНЕСКО ва Иттиҳоди Аврупо бо номи долонҳои меросии роҳи абрешим ба нигоҳ доштани ёдгориҳои нодири таърихӣ ва шаҳрҳои калони қадимӣ ки метавонанд асоси рушди устувори кишварҳо аз ҷумла рушди сайёҳӣ гардад, нигаронида шудааст. инчунин дастгирӣ ва рушди ҳунарҳои анъанавӣ, оммавӣ гардонидани онҳо дар байни ҷавонон самти афзалиятнок маҳсуб меёбад. аммо дар ҷаҳони рақамии имрӯза на танҳо нигоҳ доштани мерос ва арзишҳои таърихӣ, балки мусоидат ба рушди соҳаҳои фарҳангӣ ва эҷодӣ низ аҳамияти муҳим дорад. дастрасӣ ба иттилоот ва озодии баён ҷузъи дигари рушди устувор ба шумор меравад. созмони ЮНЕСКО тахассуси рӯзноманигоронро дар бисёр соҳаҳо аз тадқиқоти журналистӣ то ба масъалаҳои гендерӣ ва экологӣ баланд мебардорад. ЮНЕСКО мубориза бар зидди иттилооти нодурустро вазифаи муҳими худ меҳисобад.
ҳамаи мо дар ҷаҳони бехавфу хатар ва мутараққӣ зиндагӣ кардан мехоҳем ва танҳо дар якҷоягӣ метавонем ба ин ноил шавем.